салому дуруди бепони мо баҳри шумо бинандагони шабакаи Taj Style аст. Мо имрӯз дар барнома топ якчанд фактҳое ки дар ҷаҳон беназир ҳастанд қисса хоҳем кард. Телефонро хомӯш насозед, ба дигар шабака нагузоред ва бо мо бимонед. Рафтем. Ва пеш аз сар кардан аз шумо хоҳиш мекунам ҳатман лайкро зер кунед ва бо ҳузур дар ягон ҷо дароз кашида тамошо бикунед. Рафтем. Факти аввал. Дар дунё одаме нест ки паи ангушташ ба каси дигар монанд бошад. Ва инчунин забони инсон низ ба мисли паи ангуштонаш ба касе монандӣ надорад. Факти дуввум. Дар парчами Эрон 22 бор такрор ва такрор калимаи Аллоҳу акбар омадааст. Факти севум. Аввалин бор ручкаҳои шарикдор соли 1945 ба фурӯш баромаданд ки нархи як ручка $12 буд. Факти чаҳорум. Аз ҳама бозии дарозтарини тенниси рӯи мизӣ соли 1936 аз тарафи бозингарон Алекс Энрлих ва Панет Фаркаш шуда гузаштааст ки танҳо як бозӣ 2 соату 12 дақиқаро ташкил додааст. Факти панҷум. Одаме ки сараш ба девор бармехӯрад, аз ӯ дар давоми 1 соат 150 калория хориҷ мешавад. Факти шашу. Бисёре аз одамон маҳз дар рӯзи душанбе ба сактаи дил гирифтор мешаванд. Факти ҳафтум. Кӯдаки хурд метавонад бо ҳузур дар шоҳраги кити кабуд обозӣ кунад. Факти ҳаштум. Аввал тухм пайдо шудааст ё ин ки мурғ? Дар китоби бо номи Битие омадааст ки мурғ пеш аз тухм ба вуҷуд омадааст. Факти нуҳум. 10% иқтисоди буҷети Русия аз фурӯши маводҳои спиртӣ ва сигор ҷамъ карда мешавад. Факти даҳум. Мурғи рекордсмен ҳамагӣ 13 сония беист парвоз кардаасту халос. Факти 11. Ба ҳисоби миёна ҳар сол дар ҷаҳон қариб 12 кӯдакро дар таваллудхона тасодуфан иваз карда ба каси дигар медиҳанд. Факти 12. қариб ки 80% взломи компютерҳо аз ҳисоби оддӣ будани парол ба амал меояд. Факти 13. қариб ки 40% писарон бо ишқи аввали худ хонадор мешаванд. Факти 14. аз ҳама миллати қадпаст дар ҷаҳон ин корейзҳо ва аз ҳама баланд ин голландҳо мебошанд. Факти 15. ба ҳисоби миёна таги ҳар 3 дақиқа хабар меояд ки касе НЛО-ро дидааст, яъне одамони кайҳониро дидааст. Факти 16. одам камаш 5 солро бо хӯрдани хӯрок сипарӣ мекунад. Факти 17. як одам аз 100 то дар ҷаҳон ҳамеша маст мегардад. Факти 18. ҳар як 3 сония дар дунё як тифл таваллуд мешавад. Факти 19. ВКонтактиро дар Америка сомонаи пиратски меноманд. Факти 20. рӯзи умумии ҷаҳонии зомбиро 8 октябр муайян карданд. Факти 21. файласуфи гретсиягӣ аз тамошои харе ки бо хӯрдани анҷир машғул буд вафот кард. Факти 22. агар мо 7 то 1ро бо 7 то 1 дигар зарб занем, дар ҷавоб 1 2 3 4 5 6 7 ва 6 5 4 3 2 1 мебарояд. ҳатман санҷида бинед. Факти 23. нури офтоб то ба мо дар 8 дақиқа омада мерасад. аз ин мебарояд ки агар мабодо офтоб битаркад, пас баъди 8 дақиқа мо хабардор мешавем. Факти 24. дили инсон ҳангоми ахса задан тӯли чанд микросонияе аз кор мебарояд. Факти 25. морҳо метавонанд то 3 сол хоб бикунанд. Факти 26. шаҳраки лижаронӣ ҳатто дар Африка низ дида мешавад ки номаш Маракеш аст. Факти 27. Пол ягона рекордсмен аст ки 46001 то аҷриманӣ задааст. Факти 28. дар зери микроскоп аён шуд ки магаси вараҷа 22 то дандон дорад. Факти 29. 66% одамон дар ҷаҳон ягон вақт барфро надидаанд. Факти 30. забон аз ҳама мушаки боқувваттарин дар ҷисми одам аст. Факти 31. дар наворгирии филми Титаник маблағи масрафшуда аз маблағи худи киштӣ қимат омадааст. Факти 32. калонии дили кити сафед ба мисли мошини Volkswagen Жук монандӣ дорад. Факти 33. агар муш аз панҷум ошона биафтад, бо ӯ ҳеҷ ҳодисае рух намедиҳад. Факти 34.
дар вақти сохтани компанияи Google ташкилкунандаҳо хостанд ки Google-ро бо нархи $1 миллион бифурӯшанд, аммо харидор пайдо нашуд. дар айни замон компания 600 миллиард нарх дорад, албатта доллар. факти 35-ум. ба фикрам охирон факт дар куҷое гум шуд. агар ёфтед, пас ҳатман дар комментария нависед, мо дар барномаи дигар ҳатман инро баён мекунем. хайр, то бозид бо шумо буд Шӯҳрат Расулов аз канали Taj Style.